ҳодисаҳои дигар. шумо дар барномаи привет ҳодисаи кликро истифода бурдед. Масалан, дар вақти интихоби тугмаи выход ба хотима меомад, ки дар ин ҷо ҳодисаи клик дар тугмаи фармонии cmd exit ва дар якҷоягӣ протседураи cmd exit клик иҷро мешуд. дигар ҳодисаҳо низ вуҷуд доранд, ки барои тасвири логикӣ коркард карда мешаванд. ҳодисаи key down. биёед протседураро мебинем, ки ба чунин ҳодиса мувофиқ меояд. ҳамчун пахши клавиша дар клавиатура. ин протседураро барои тугмаи cmd exit ба таври зерин дидан мумкин аст. бо пахши дубора ба тугмаи выход оинаи кодро кушоед. ӯ дар протседураи cmd exit клик кушода мешавад. азбаски ба шумо протседураи вобаста ба ин элемент буда лозим асту ҳодисаро коркард кунад, рӯйхати ҳодисаро кушоед. ба шумо ҳамаи ҳодисаҳое ки бо вобаста ба тугмаи фармонии cmd exit выход кушода мешавад. ҳодисаи key down-ро интихоб кунед. дар ҷавоб Visual Basic дар оинаи код ба шумо протседураи cmd exit key down-ро нишон медиҳад. сатри аввали процедура ки Visual Basic ба таври автоматӣ бахшид камтар фарқ мекунад аз он ки пештар дида будед. баъд аз номи процедура дар қавс параметрҳо мавҷуд ҳастанд. дар айни ҳол ба шумо кифоя аст ки коди процедураро бидидед cmd exit key down ва фаҳмидед ки чӣ тавр ин иҷро мешавад. акнун файли иҷрошавандаи exe-ро месозем. пештар шумо барномаро бо фармони start ба кор дароварда будед. аммо дар гумон аст ки истифодабаранда навбатӣ барномаи шумо ҳамчун шумо рафтор мекунад. инчунин магар ӯ пакети барномаи Visual Basic-ро надошта бошад. барои он ки барномаро ба истифодабаранда диҳед, шумо бояд файли иҷрошавандаи exe файлро созед. фармони make hello exe аз менюи файл. дар ҷавоб Visual Basic оинаи диалогии make-ро мекушояд, ки тугмаи OK-ро пахш кардан саросима нашавед. ба воситаи оинаи диалогии make exe файлро бо номи hello exe созед. акнун шумо метавонед файли hello exe-ро ҳамчун дигар барномаи Windows кушоед. резюме. инак шумо якумин барномаро дар Visual Basic навистед. ҳамаи давраҳои лозимаро гузаштед. марҳилаи барномарезии визуалӣ, марҳилаи дохил намудани коди ибтидоӣ. дар марҳилаҳои барномарезии визуалӣ ба форма объектҳои лозимаро ва ҳамаи хосиятҳои мувофиқи онҳоро гузоштед. дар марҳилаи дохил намудани коди ибтидои процедураи коркарди якчанд ҳодисаҳоро барои объектҳои мувофиқ сохтед ва ба онҳо операторҳои Visual Basic-ро дохил намудед.